ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали мо Сауду ТВ. Ирӯз 20 июни соли 2024 1118 сомону 50 дирам дар бонки Схата. Ирӯза навор ҳастай. Даево Некси дорем. Даево Матиз ҳастай, Лада Приора ҳастай, ВАЗ 2114 ҳастай, Opel Astra дар кузуфи Хечбек дар кузуфи Караван ҳастай, Toyota Camry бо нархи арзон ҳастай, Hyundai Sonata ҳастай, Mercedes-Benz C-класс ҳастай, E-класс ҳастай, Nissan Maxima ҳастай. Хулас навори зур бениҳоят мошинои арзон қабул кардем. Рекламатон мегӯем, бо диққат тамошо кунед. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша рӯи кен дар WhatsApp мо рекламаш мегӯем, фурӯшта мегзорем. ба хотири пешрафти канали мо Сауду ТВ дар ҳамин навори мо ҳозир лайкҳоро ҳатман занен. дар ҳамин канали мо Сауду ТВ подписатсия кунед. бовар дорем ягон хона мошини арзон меёвед, ана канавора сар мекунем. бачаҳо азиз, мегзарем ба якум мошини фурӯше. мошини гавнавоз ҳастае ки заказ мекунем. метавонем бачаҳо азиз нарх бо маслиҳат, яъне ки бо муомила. адрес ноҳияи Ёвон, любой ҷо меравам. бачаҳо азиз, рақамошон барои тамос ҳардуш кор мекунам. WhatsApp дастӣ. ин мошин аслан дӯстони азиз, касоне ки ҳоҷатхонаотон тамаан ки пуршидагӣ ҳастай, ҳамин як када занг занед аз номи канали мо Сауду ТВ рафта, яъне ки ҳоҷатхонаотона понни тоза када фасон карда бо нархи арзон маслиҳат мекунад, кортона тамом мекунад. бачаҳо касоне ки занг мезанад аз номи канали Сауду ТВ муроҷиат кунед. худохоҳ шумода скидка мекунад, кортона яъне ки бо тамоми шароитҳои хуби замонавӣ кортона тамом мекунад. бачаҳо занг бизанед, маслиҳат кунед, кортона ба орхӣ мирасонад. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки дар кузуфи Хечбек беҳад тоза. бачаҳо азиз, тамошо кунед. солиш 98, дар душанбе 37500 сомон нарх. салон тоза, краска тоза, даруну беруни мошин тоза, бензини холӣ, моториш 1.6 коробкаш механика. рақамҳои дастӣ 902 занг бизанед, маслиҳат кунед. Хечбеки 98 мегам, мотор 1.6, 2 оинаи пеш электропакет, ҳуҷҷатҳо 7 моҳа дорам. мошин як даст айвагон гирифтагӣ мега. хулас ҳамин хел маълумото. чашкҳои ақибаш варид дора мега. хоб хулас маълумоти пурраша, рақамоша мондем 902 занг занем. 4 сол чид мега. ҳамин мошин қати мо гаштестем. ҳолати мошин беҳад хуб аст. муомилаи хубам мекунанд. чашкаҳои қафо варид дора мега. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry ҳастае ки соли баромад 2006 сол. Camry харо тамошо кунед. дар шаҳри Душанбе 50000 сомон нархаш. бензин плюс газ, моториш 2.4 автомат. дӯстон азиз, мега ассалому алайкум мардуме ки Toyota Camry мехарен. мошини американкаи полни комплект документ то охири сола дора. мошин краска кор дора камтар. алиш фақат ба Zafira, Opel Zafira боша алиш мекунем. хел ба нарх 50000 касе ки дора. ҳамин рақамҳои WhatsApp 355 занг занен, бачаҳо маслиҳат карда бигирен. навори мо фақат лайк мехоҳад. бачаҳо аки подписатсиятон уқа важни нестай. подписатсия барои худтонай. ҳамин навори мо дар лайкотон ҳатман занен. иншоалло наворо топ даварава ҳамин мошино савдо мешавад. бачаҳо мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастае ки соли баромад 2000 сол. ана тамошо кунед. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина бо нархи 45000 сомонӣ савдо карда мешавад. бензин плюс газ, 1.6 моториш, коробкаш механика. рақамҳои 887 WhatsApp шунай C-классҳаро ина успед карда бигиренша. мошин дар ҳолати хуби техникӣ нағз қарор дорад. ягон камбуд надорад. мегирен ҳай карда мегарден. 100% мошин мега мошинмон 100%. гази бензин краска тоза. салон лата муомила дора. савдо дар назди мошин
ماشین در شهر باختر. خلاصی گپ دوستان زنگال که چخچخ کنین 4 تا 5 نمره کش مسئولیت کرده بگیرین، ممکن نمره را پدرکتون میکنن انشاءالله. میگذاریم با پنجم ماشین فروشی. نیسان مکسیم است که سالی برآمد 2006 سال. شهر دوشنبه 40,000 سوم نرخ. گاز پلوس بنزین، موتورش 3 коробкаш автомат. اینمی مکسیمت در حال باید شوه سودا کرده شوه. واتساپ شون آخرش 4693. یگان عیب میگه مقصد ندارد. بالای کپوت در سودا میکنه، میگه اومده بینین عیبش معقول باشه بگیرینشه. معامله هم دارد. کسانی که میخره اینا مرامت در واتساپ شون مراجعت کرده ماشینچه را بگیرین. و اگر در شما زمین ها، ماشین ها، خونه ها، کوارتیر ها چیزی باشه خواهین در کانال ما ساوتو تیوی، خانه تیجی و اوتو تیوی و تیک توک، اینستاگرام رکلام کنین. در اول یا که در آخر نوار نمره موندگی مراجعه کنین. میگذاریم با ششم ماشین فروشی. لادا پریور هسته که سالی برآمد 2008 سال. شهر دوشنبه 26,500 سوم نرخش. بنزینی خالی 1.6 موتورش коробкаш مکانیکا. رقمای دستی 919 زنگ بزنین. با فکر واتساپ ندارد. میداشت میگفتن ماشینجا در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. موتور коробка ходовой 100%، 4 балони 70%، аккумулятори нави зур. ҳуҷҷатош бучидагиай срочно савдо мешавад бо нархи 26,500 ки боз муомилаи хубам мекунад. бачаҳо азиз, занг бизанен, чахчах карда бигирем бачаҳо. میگذاریم به هفتم ماشین فروشی. خوندای الانتر است که سالی برآمد 2017 سال. در شهر دوشنبه با نرخ 119,000 سومونی سودا کرده می شود که باز معامله خوبم دارد. ماشینچه از نرخ معلوم کمتر قیمت چون که سسته‌اند. ماشین چوتکا، پونلی امریکانکا، فولای، отпечатка، стар стоп، обогрев сидения، климат контроль، сета автопилот, бензини холӣ, газа дидагӣ нест, мотораш 2 коробкаш автоматай, расход дар трасса 6 литр, шаҳрда 9-10 литр расход дорад мега бачаҳо азиз. бензини холӣ 119,000 сум дар шаҳри Душанбе. краска тоза, номеракод транзит, дискои фасон, даруни мошин, беруни мошин понли тоза ҳак, мега американка фули фул. занг бизанен дӯстон, бо маълумот пураша бигирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ваз 2114 аст ки аз рӯи дархости бачаку беҳад бисёр мошинои советскиро хоҳиш мекунанд, чунки арзонтар ҳастанд. ина тамошо кунем. 2008 сол соли баромад 2114 тоза. шаҳри Душанбе 14500 сум нарх. молодежни тоза. бензини холӣ, мотораш 1.6 коробкаш механика. муомилаи хуб дар назди мошин. мошин дар шаҳри Душанбе. мошинча дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад. ҳолати хуби техникӣ. мотор ходовой, аккумулятор нав. яъне ки ходовойша нав кардан, аккумулятори нав мондаган. ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. срочно сумон дар кор. 14500 касе ки дора, ина занг бизанен мега омада аз пеш бинен, масъя кунен. яъне ки худо хоҳад чахша мекунем, мошина ба нутон мегзарон. бародар азиз, муомила ка бигирен. номерашам 0014. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ҳастаи нафароне ки ба хотири Daewoo Nexi тамошо мекунанд, боша агар нависен дар коммент, мо ҳамиҷаем тамошо мекунем. Daewoo Nexi ҳастаи соли баромад 1995, краскаи сафед, территория Конибодом. 16000 мега бо савдо дорад, краскаи сафед. газ плюс бензин. ҳолати хуби техникӣ. номеро транзит. 1.5 мотораш коробкаш механика. гази бензина бачаҳо
ватсапш 32 занг бизанед. срочно ҳолати хуби техникӣ дар қарор дорад. 6 моҳа техосмотр дорад, муомила дорад, балоно средни, дискош хай дидесен кадом ҳолатда хулас савдо мешавад. савдо дар назди мошин дар кони бодом солҳои 1995-маш. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C класс аст ки соли баромад 1998 сол беҳад тоза. анами рулаш нигоҳ кунед бачаҳо. 1998 душанбеда 87000 сомон, газ бензин, моториш 2.4 коробкаш автомат, ватсапшон дар рӯи экрани шумо 7473. ҳолати зур мега танировка то 28.02.2025 ҳаст. техосмотр то 01.01.2025. номерош дилестем бародари падарка мультирул кор мекуна, люкам дора. масъалаи пробегиш радной мошин кам гаштагиай рақамҳош падарка. ҳами ватсап да 7473 метавонед дӯстон муроҷиат карда бигиред. агар ҳамин наворо маъқул боша ҳатман дар таги комментара рақами 5 плюс нависен. мефаҳмем ки ҳастен нафаре ки неки наворо мудохилот маъқул ҳастад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван соли баромад 1997 дар шаҳри Душанбе. сезони караван ана ҳандалаву тарбузи харбузара чикор мекунем бачаҳо? мегиренда дар пуштбор мекунен, савдо мекунен. кори диҳара тамоман зури бадбуд мекуна. 97 сол Душанбеда 26000 мега бо савдои хуб дора. бензини газ 1.6 механика моториш краскаш тозаакай 26000. ин нархи каравон намеён темболи солҳои 97. ватсапшона занг занед. ҳуҷҷатҳо бу чидагай гази бензин кор мекуна. хадавои 3 рӯз пеш каде мега мақсад нав. мотор умуман масъала намехӯрам. 4 балоншам пачка умуман задагӣ пусидагӣ хеле нестай мега. нархи ахир шай 26000 сомонӣ. касе ки мехара ина марамат занг бизанен, маслиҳат кунед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. матиз даево аст ки соли баромад 2015 сол. акай абдуллоҳ соҳиби ҳамин матиз дар душанбе нахаду 27000 сомон нарх. бензини холӣ, моториш 1.6 коробкаш автомат. рақамои 917 да занг бизанед дӯстон, чахчах кунед. ин ҳами матиз бояд чӣ шава? дарҳол савдо карда шава. 27 автоматика бачаҳо, автоматика. неки моториш 1.6 будастай 08 111 днео 1.6. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. боқиманда маълумотро мега бо телефон. ҳамин рақамои 917 да метонен яъне ки пурсен аз ҳол аҳволи ҳамин матиз. арзонам мешавад, камтар мега бо иншоалло савдо мекунем. боз навори Савдо ТВ ирӯза тамом мешавад. лайкора ҳатман бизанем бачаҳо. поддержка гунем, поддержка. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. номеро барои реклама замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар ватсап рӯй кунед. рекламаи гизалаш карда фурӯшта мегзорем. хоҳишаи ҳаматон дар таги комментара нависен аз куҷо то чанд сомон мошин дар кор пешниҳод мекунем. навори баъдина худо хоҳад хонаҳо мешавад. касоне ки хонахар ҳастанд дар ҷид бо тамошо кардан бигирен. ҳатман ва ҳатман лайкора заненда боқӣ дар амони худо то навори баъдина. худотон эҳтиёт кунед бачаҳо азиз.